ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони канали Бахтиёр. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. имрӯз баратон боз ҳам як қиссаи ҷолибро пешкаш мегардонам. салом, ман як ҷавонзани аз зиндагии ноосудаи тоҷик мехоҳам саргузаштамро ба шумо нақл кунам. аз рӯзе ки чашм ба оилаи ҳастӣ кушодам, ҳеҷ рӯзу рӯшноӣ надидам. модарам ҳангоми ба дунё овардани мани бетоле сари фарзанд рафтааст. бибиам нишонаи духтари хӯрамаргамро худам калон мекунам гуфта маро ба тарбияи худ мегирад. аммо бахти бади мани ятимча дар 10-солагиам бибиҷонам ба бемории саратон сина гирифтор шуда аз дунё гузаштанд. хола надоштам ки ману зору танҳо мондаро соҳибӣ кунад. барои ҳамин тағоҳоям баъди додани маъракаи чилӣ модарашон маро ба хонаи падарам оварда монданд. ҳамин тавр дар дасти моиндар беранҷу азобҳои бисёре калон шудам. орзу доштам ки шавҳар карда аз дарди ранҷ халос мешавам. аммо беҳ нашуд ки бадтар шуд. моиндари золимам падарамро ба гап даровард ва ба хотири пулу молаш маро дар синни 18-солагӣ бо як марди зандида ба шавҳар доданд. пеш аз тӯй гуфта буданд ки домод бо сабаби бефарзандӣ аз ҳамсараш ҷудо шудааст, вале баъдтар фаҳмидам ки дар асл ин марди занҷалоб на як балки 5-6 маротиба зан гирифта шудааст. шавҳарам безурриёт аст ва хуб медонад ки ҳеҷ гоҳ аз ӯ фарзанд намешавад. аммо ба тақдир тан надода пай дар пайи зан мегирад ки шояд яке аз занҳояш ҳомила шуда писар таваллуд мекунад ва чун мебинад ки ягон мурод ҳосил намешуда истодааст, зани бечораро талоқ дода боз ягон духтари дигарро ба домаш меафтонад. зани якумаш духтари холааш будааст. барои ҳамин аз вай ҷудо шуда наметавонад. аммо дар болои зани қонунияш 7 зан гирифта баъди 1 солу 2 сол талоқашро додааст. хулоса 3 сол боз дар никоҳи ҳамин марди занҷалоб ҳастам. соли аввал шавҳарам дар гирдам мудом парвона буд, аммо баъд то ҳам ҳомиладор нашудӣ ку гӯён дилаш хунук шудан гирифт ва бо баҳонаи он ки як кори муҳим дораду бояд хонаи шавҳарашро ки он ҷо зиндагӣ мекардем фурӯшад. маро ба хонаи акам оварда монд. аввалҳо дар 2 ҳафта як бор меомад, баъдтар дар 1 моҳ як бор меомадагӣ шуд ва инак қариб 1 сол мешавад ки умуман ба ҳолам хабар намегирад. тахмин мекунам ки боз ягон зани дигар гирифта саргармии ишқи наваш аст. сарҳисоби зиндагиамро гум кардам. аз фикру хаёли бисёр қариб ки девона шавам. ақаллан дар ягон ҷо ба кор дароям. то каме ҳам бошад ғаму алами дилам бароям гӯям. акам боз шавҳарат бе иҷозати ман ба кор даромадагӣ гуфта ҷанҷол кунад гӯён иҷозат намедиҳад. шунавандагони азиз, илтимос ба ман маслиҳат диҳед ки чӣ кор кунам? шавҳари занҷалобамро интизор шавам ё аз баҳри чунин марди бевафо гузашта аз паси зиндагии худам шавам? шунавандагони азизу гиромӣ, ҳатман фикрҳоятонро дар комментария нависед. интизори қиссаҳои нави мо бошед.